Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳамавақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед ва бовар карда билет мехарен. Ай ҳаматон миннатдорем. Имрӯз дар аэропорти Домодедово қарор дорем. Хостем шуморо ай вазъият, ай проверка каме боша маълумот расонем ва агар як дақиқа стоп кунен, подписатсия ва лайка биҷиқем, мо дар дастгирӣ беҳтарин мешава. Ай ҳаматон миннатдор мешем. Барои билет номерҳома мемонам ки ай 8 саҳар то 11 метавонед телефон кунед, пурсед, бародарон иншааллоҳ ҷавоб метиҳад. Прямои да успед накардан ватсап да. Аввалан чӣ гуфтанем бигем, ҳамин рӯз ай Домодедово клуб парвоз мекард ки ай Домодедово клуб ҳар рӯз шабонаш бигем ду рейс парвоз мекунад ки якташ соати 10 яктаи дигаш соати 12:50 ки як бародар билет дошт соатҳои 10 парвоз, дар билеташ 10 ки парвоз навистагиай, фикр мекунад ки 10 регистратсия. Шояд авиакассаш нафаҳмонда будай, шояд худаш нафаҳмида будай. Вақте ки билета мегирем, ҳамеша да эҳтиёт бошем, мақсад пурсем ки шитоби ки билетон насӯзад. Меояд соати 12:50 бигем рейс ки ҳаста, қатъи нафарҳое ки 12:50 парвоз мекунанд мешинанд. Самолёташ парвоз мекунад, ин рейс да ки мерава, мега билети шумо рейси пешина да буд ва билеташ месӯзад, як билети нав мехарад. Мақсад дар ҳолате ки причина ай пассажир шава, билет дига возврат намешава, полни месӯзад. Ҳамин масъалаш да эҳтиёт бошем хубтаре. ва нашуд проверка бигем ки ба наздикӣ, агар баъзеҳо дида бошем, баъзеҳо фаҳмида бошем, ба наздикӣ ай аэропорти Домодедово як ду пассажир мебиёяд, $4 миллион медизданд бигем. Оли бо худтон дар ютуб занен тамошо кунен, пурра маълумотош ҳастай. Баъд явай проверка камтарак ай пештарада сахт шидагӣ, ай то ҳатто коргарои аэропортам сахт қапидагиам бигем. Ака мо да иҷозат нестай ки дар даҳин дараш бестем, даромадгоҳ милисаҳоро сиёмка кунем проверкара, барое ки худмонда проблема мешава. Вале гуфта метавонем ки баъзеҳоро мепурсанд, баъзеҳоро не. ва барои аэропорт Домодедово дар омадан бигем акай Фарух ҳаста, иншааллоҳ ҳаракат мекунад ки дарора. боқӣ паноҳи Аллоҳ маълумотҳои нав шава, иншааллоҳ ки шуморо хабаррасон мекунем. Боше ҳамавақт.